ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. рӯзтон ба хайру шодӣ бошад тамошобинони азиз. имрӯз влога аз раҳ сар мекунем. бозори гипразем рафтастем. ҳозир дар территорияи саховат тарафҳои парки фирдавсӣ ҳам тарафҳо даем бозор рафтастем. ҳозир алафҳои баҳорӣ хариданда пудинаву ҷағҷаға ҳам хеле алафҳо хонумаи алафӣ мекунем. ҳозир мерем хонумаро дар хонаи хуштоманам ҳама каса бо аҳли оила ҳама ҳозир ҷамъ шудагием. хонума тайёрӣ ба хонума каданай мо ҳозир алафҳоро мегирем мерем. иҷа парки ҳамо фирдавсия тамошобинони азиз. ибне решёткаҳош ҳама чизош дига шудаг уже парк хела дигаргунӣ кардагиянд. аввал дига хел буд иҷа бо ҳозир иҷада ашани навам сохтастиянд. инам иҷое ки ҳозир кандестиянд нишон метиҳам. анам иҷада ҳозир ашан сохтастиянд бо якта ашани дига. иним иҷа ҳозир айни ҳол сохтмон идома дорад. инам иҷа тамошобинони азиз дар раҳ рафтастем. ҳаво ҳамихе ҳавои гирифтагӣ боронӣ чанд рӯз шудам ҳамихе ҳаво аврай ҳавои абрнок. бо мо бошед тамошобинон. давоми видео хонумаро тарзи тайёркуниша ҳамаша тамошо кунед. ай бозор омадем. ина ҳамаи чиза харидем. алафҳоро ина чакка алафҳоро ҳамаша ҳозир шуштем. баъд май дареза кардем. дар иҷа ҳама намуди зелен ҳастай. алафҳои ҳами гашничи пиёз бо пиёзи кунӣ бо нами ҷағҷақ испаллоқ ҳами алафҳои пудина алафҳои баҳорӣ ки хонума ё мантукнич беҳад бамаза мешавад. баъд бо думбарам реза кардагем дарунашда. иҷа золаро мо тунукиниша сар кардем. даруни ҳами золада ҳами хамири ҳами хонумада об намак ор тамом дига ҳечи нест. беҳад хонумаи бамаза мешавад. қайсингилам тайёр кардистаи хонумара аҷоиб тайёр мекунам. хе ба хӯрданаш сер намешавӣ. ҳозир ҳамхе чандта зола шудагия 6та зола мекунем. 6та хонумаи калон калон мешавад. анам ҷа даруни ҳами фаршда бо мо думбаву бо ҳамихе рӯғани зовуд аралаш кардагием ки маззаш ҳамихе бамаза мешавад. бениҳоят бамаза шудагӣ буд. тамошо кунед. иҷа бо лайфхакам ҳастай ки чӣ тарзи печонданаш бо роҳи осон печондане ки пачақ намешавад. ман нишонто метиҳам ҳозир чӣ хел ира мепечонам. лайфхаки тоҷикӣ хидмон. анам хе дарунашда думбошам бинед чӣ хел майда реза кардагӣ. анам хе 2-3 борам хе тобуш метиҳен. ба лави ҳами килёнкара мебардорен ам хе худаш тоб мехӯра меравад.
این лайфхакҳои нав бо роҳи осон. баъд мегирем амхе дар мантупазак равған мешакем. баъд боло ба боло якта ҳами тайёр карда мондан мегирем. анам хед тамошо кунед дӯстони азиз. инҷа ҳар якта золаша мо отдельно гуфтам сёмка кунам, бо бисёри бад мешавад. ҳами хед роҳи осонша кам ҳар ҷо сёмка кардам ки ба шумо фаҳмудтар боша ки ҳастанд одамое ки навхонадоранд, оила барпо кардагиянд, намедонанд ёшанд ҳоли ихел тарзи алафӣ авқот кардан дар манто самбуса ма нишон метиҳам бо ягон кас да мисол савоб мешава бо мефаҳманд. хай медонам ки бисёр сину сол рафтагиҳо ҳама медонанд. барои навхонадорон бо як тарзи тайёркуниш осон мешавада ёд мегиранд. ана инҷа дуюмшам кардем. бо мо бошед дӯстони азиз. лайкро монед, лайкро фаромӯш накунед. фикрҳои худтона дар комментария нависед ки шумо чӣ хел тайёр мекунед хонумаи алафия ё мантура нағз мебинед алафи қатъи, не ки бениҳоят ҳами хонума бамазза шудагӣ буд. ма ҳами рецепти гуфтагӣ чиқа бамазза шуда тавсия метиҳам ки ҳамхали кунед. дар ҳами ватан бошед, агар дар ғарибиё бо хеле чиза намеёванда ҳами алафҳои тоҷикистони хмо нестайда. хай дар тоҷикистон касе боша хай тавсия метиҳам ҳатман. ина бинед чӣ хел мулоими хушрӯ омадагӣ, қабатошам хел тунуки хушрӯ тунукадагишам беҳад хамиршам бамазза омад. дӯстони азиз бо мо бошед. ма омадам хонаи очаам бо атиле омадам ҳозӣ ҳамира украшат кардам. ма овардам ҳамҷа кашо кардам ҳозӣ бо тарзи украшение ки ручное ҳамаш муҳрақати амо жемчуг меган ҳамаша ба даст духтагиам. баъд анам сангои калонша клей кардагиам. анами остиношам хай разрезқати омадагиам беҳад хушрӯ мебиёяд. бо ами материалшам аҷоиб дубайский шолк меган, дубайский фаранг меганам. хали чиқа хушрӯвай материалшам аҷоиб мулоими хушрӯ. баъд ин намуд атласай барои духтараки ёшай наврӯзӣ доштиян. ана ин намуди украшение ки нежния худаш вибркат ҳамира духтемша. ҳозӣ ма ҳама ҳамиёра украшат кардам. иҷабо иша дар хона кардам. ҳозӣ украшениша кадомиша ки успед кунам бурда мондан мегирем. артелда ки клен мебиям мебарам.
Ин намудо беҳад хушрӯ мебиёз бо тур мода шудай. Хел ҳар намуд фасоно бо тур мешаванд. Тамошобинони азиз, ҳозир сезони атласай, ҳама атласка дистай. Анаиш бо варадниқати барои язанаки калонай коркни давлат ё бояд атлас пӯшанда Наврӯз. Ира ҳамхе камтарак шолакҳои пеша нежни кадем ки хай барои синни солуш калонай. Баъд остинуша ҳамхе нежния кадем хе фасонак беҳад хушрӯ шудагия ҳами фасон зебидайша. Инам чанд намуд фасонҳо барои шумо тамошобинони азиз тамошо кунед. Ҳами вай фасонҳорам ҳар намуд мешавад. Ҳар рӯзам фасонҳо нав мешаванд, моддаҳои нав буромадан мегирад. Успед намекунида украшениям бо ҳар рӯз як намуд стилҳои нав мебурояд. Тарзи духчам ҳама намудҳози алишристай. Я варадник 10 намудай. Бо ихе кружевадорш мешава варадникҳо чанд намудам хе тарзи духто бениҳоят бисёрай. Бо рӯз ба рӯз новинкаҳо мебуроям. Дӯстони азиз, ба ҳамин влоги худ ма ба охир мерасонам. Сарбаланду хонаобод бошед то наворҳои оянда.